дӯстони азиз, ин хеле вариант редка меғалтад. Духонагаи пурра ҳар ду ҳуҷраяш ва ошхонашам низ треза дорад дар минтақаи беҳтарин, дар доми беҳтарин. Дӯстони азиз, доми Ситимол назди 82 микрорайон. суроғаи пурраи хонаро нишон медиҳем. аз ин тараф мости 82 ва дар инҷо маркази савдои Саодат. хонаи фурӯшимон дар мана ҳамин бинои истиқоматии Ситимол ҷойгир мебошад. бисёри баъд гап намезанем, рафтем. дар бино се талифта аст дӯстони азиз. марҳамат, худи подъезд ва худи хонаи фурӯшӣ. нақшаи хонаро мефаҳмонем. ҳоҷатхона, ҳаммом, ошхона, якум ва дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ. духонагаи пурра мебошад бо масоҳати умумии 76 метри квадратӣ дар 19-ум ошёнаи бинои новостройка. худи бино аз 20 ошёна иборат мебошад. бино техпаспорт дорад. ҳуҷҷатҳояш 100% қоидавӣ. хона бо таъмири нав ва замонавӣ таъмин аст. баъд аз таъмир оли ягон кас зиндаги кардагӣ нест. якум одаме ки дар ин хона зиндагӣ мекунад, ин харидор мешавад. минтақаи беҳтарин мебошад. дӯстони азиз, худатон медонед, ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикии хона қарор дорад. худи биноям бинои беҳтарин, замонавӣ таргови центри Ситимол дар се ошёнаи аввали ҳамин бино ҳаст. дӯстони азиз, дар он таргови центр, маркази савдо, дилхоҳ мағозаро шумо ёфта метавонед. нархи хона 1 миллиону 50 ҳазор сомонӣ. албатта ки савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. ватсап доранд. аз номи канали Дом Тиҷой барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. ва ба ҳамин авор мон ба анҷом мерасад. дӯстони азиз, агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ва мехоҳед хонаатонро дар кӯтоҳтарин муддат фурӯшед, пас канали Дом Тиҷой дар хизмати шумо. рақамҳо барои рекламаи хона 907 14 55 15. танҳо дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. Дом Тиҷой, рекламаи босифат бо нархҳои дастрас. то боздид. дӯстони азиз, хотир расон мекунем ки Дом Тиҷой канали худро дар телеграм дорад. ҳатман даромада обуна шавед. ссилкаашро дар комментария ва дар описанияи видео мемонем. ҳамаи хабарҳои нав, ҳамаи хонаҳои навро аввал мо дар телеграм мепартоем, баъд аз он дар дигар шабакаҳои иҷтимоӣ. барои ҳамин хеле ҳам хурсанд мешавем агар даромада обуна шавед. дӯстони азиз.